Ой, машалла. Сарти. Бисмилла. Аллоҳу. Ой, машалла. Аллоҳу. Чока чока панҷа пасадка кади чи? Гузашт. Охирда ҳамун лайкҳои бепултунам кала қат мезане, шата қат мезане, лайкотон мезане, боқи дафони худо, худо нигаҳбонтон бошад. То наворои оянда. Я Аллоҳ. Заскар то. Машалла, иншалла. Бародари мо хеле ниҳоят нервию асабоша ҷиқидагида ҳисоби асаб чанде бу ҷиқидагия? Асабо ҷиқидагия, а? Чанде бугӯй ки асаб ҷиқидагия. Ҳамаш майли бу ҳамо Тоҷикистон занг мезанӣ, а? Каде оилат гап мезанӣ, телефона дер бардора, тамом. Телефона чанд телефона шикасти ба фикрам. Вақт ду телефона шикастагием ба худо. Нигоҳ кун, диди уҷа ма гуфти ҳамо хитиш кардӣ. Шифот ба таи субҳон бес бес. Барои бачаҳо ҳеҷ вақт каде семаи худтон хеле баланавӣ накунед. Медонед ки худтон беморен. Барои ӯ бечора ҳеҷ нагуфта як гапи ҳавор мезанад, шумо хиёл мекунед ба сара дод зеса. Аки ҳисоби чи? Ҳисоби ки нервиотон ҷиқидагия. Худтон дар хунукиҳо кор мекунед, шамол гармхунук кардагия. Ин бародар чӣ қабул гармхунук бисёр кардагия? Чанде бугӯ. Гармхунук бисёр кардагия, ҳисоби ҳамон остеохондроз пайдо мешавад. Баъд ҳамон мушакҳоро меқапанд. Меқапа. Ҳамон нафас бира, бисмилла. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Ай, машаллоҳ. Ка нафас гирӣ? Нафасам гирифт. Монда шиде. Э бача, кафои дустат арақ кардӣ. Ба худо арақ кардӣ. Хун гардиш метавад, сиркулятсия мешавад. Учката. Учкана. Эда шикама ҷунум шикам та учка. Анам хеле бараки ми. Буро нафаса нафаса бра. Чокад як мардаки буз бала нафасат гирӣ. Баъд шапалоқи ман. Алай ҷуней. Бисмилла. Акҷои Тоҷикистони? Райони панҷ. Райони панҷ? Як панҷи дига омада буд, доштӣ я дед? Дида будем ӯро? Намедонам номаш. Як сол шида, як сол пеш. О. Дар сауна қаҳр намекунам. Дар сауна? Сауната ғам набоша. Чока чока. Аллоҳу акбар. О, чока чока чока. Бас нест? Э, чӣ меша одаи бузбала даи шапалоқҳои ман? Алла. Я Аллоҳ. Аллоҳ. Чока. Алов рехтеса сарру. Арақ. Падаркош. Барои чӣ ман гардана мезанам? Барое ки ҳар як нерви аста Ҳам нерӯро мо ҷудо мекунем. Илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам, ягон та папрок накунед. Як бародар омада гардан шам хеле бача чо кардӣ? Мега саҳар хестам гардан дар кард, мега худам худам ямаш задам, мега ябора мега гардан дига наҷумид мега. Барои илтимос папрок накунед ҳамдигаритона. Бояд чиз дига гуфтанем ки ин наворои мо барои занон неста. Иншоалло саршавии наворда ман ҳамун сухан барои занакҳо мегӯям ки навори мо барои занон нест. Хел мегӯянд ки либос пӯш, ман дар рӯи либос ман як ҷо нервира меёвам. Шумо вақте хеле мара гап нишон метен, ман як ҷо меёвам ар рӯи либос дар ҷо шисодагия бечора. Ина магарам як хел мегӯянд либос ар рӯи либос чикор кар, либос намешава. Ярӯз ҳамта акбаки салто паридам. О, санто париди? О, ай машааллоҳ. Гардан қазад ҳамунҷо ҳамҷо бадам. Охе ҳамро гуфтесам нияги чӣ хешидеса? Ҳам гуфтам амро хеле ҳавор шид уҷи. Шумо рӯшан шидеса дед я? Чанде гул. О! О! Барои ҳамо мо ҳаҷат рост туғри ин видеои мо барои занон нест. Бале. Не ки мегӯянд айрӯ либос шикор ки ман я либос пӯшидам чӣ кор мекунем бародарам? Чоло? Яке метарсам бугӯ. Сиз кун кубур гардан тотем. Сиз нафаса ба озод. Ой, машааллоҳ. Ай суб. Бе бе бе. Гардани ӯ сантозаги дуруст шид накира. Бовар кун. Бесмус ишамо. Сарте. Бисмиллаҳ. Аллоҳу акбар. Хоб. Ай маш. Ай маш. Почо гум шид дардош. Хайри курпача намеёи худшо. Субҳоналлоҳ, ғамз пушидаи курпача мегӣ. Бечора. Бор ме дар берун ва ҳамин хунук мехӯрам. Не, барак нест, бараки ён бош, ён бош. Нафас ал. Ай машааллоҳ. Худованд шифои комилат битад дядя. Бойса. Тагиша рост менем, тагиша. О, ҳозир приём самолёт менем, рост 5 да посадка мекунем. Биёйс. Дай пара. О, мепарӣ. Нақаби ҳамин ҷора ки парашют наканаво. Озод бес. Нафас абуродем. Сарте, сарте гардана. Сарте. Ой, маш. Сарте. Хафуша. Болои курпачада биши. То кунда, хе кунда. Бе сиз кахта кунда нага. Аллоҳу акбар. Чока чока 5 посадка кардӣ чӣ? Гузаштам. Гузашти? Э, бефрох. Бесоли. Сарте, я сарте. Сарте, сарте, пуша сарте. Ай, маш. Боиша мерем. Надара курпача бо. Учка. Учка. Не дара мега, учка. Тоси мекунӣ? Мезанӣ? Не, не мезанам дай. Ту ҳам яки. Беа чавон ячам. Иша. Ай маш. Арчам. Сатихта. Ой, машаллах. Вот это тебе подарок. Там подаркаша гуфти савдияш надошт. Бе дастата тери. Дигар мезанам тамом. Ама охирон буд. Хоб буда гӯшда. Ку бихесизу бидав ку. Я Аллоҳ. Куҷа 5 та бишем бихез ку. 5 та. Ич кушоди да, кушоди да. Аввал хали бишин. Присидани. Тесит. 2 3 4 5 6 поим хан. Зиминам хан. Зимина. 1 Бира. Ду. Кафои дусад расида ку, машаллоҳ. Наре. Намерасидам. Ана поина бира бесам хе. Ам хабем не проверка дига кунам. Ҳамунҷо завқ хайда. Сигнализатсия ҳамунҷо буда ира. Чӣ хеле хеле сабуки аст, потехе бар нафас дура чашмот рӯшан шуда сео хе чи? Кам рӯшан шуда хеле. Не, як дард мон, нагни дард мекунад. Дар мошин омадем, бовар ки то ҳамҷара. 10 соат бошад, 10 соат дар мошин. Хай бачаҳакҳои бародар ай 5 буд. Хай диденаш бача шӯхам будай. Як курпачара пӯшида омада, мегӯ чикор мекунӣ? Я пӯшида, мега хунук мехӯрам. Хай худованд шифои калом ша. Я ҳисоби устахандроз. Баъзетон устахандроз дорен, хунук сармотон менан тез хунук хунук мешин. Оли амра ҳамиҷа. Амра дамуҷа? Шаҳрай униам тария. Урам ҳам хеле. Хай оз баъди ӯ амраша мебинем. Бародаро чӣ гуфтанем охири гап дар гуфтанем ки худованд нигаҳбонтон боша, ҳама вақт эҳтиёт кунед худтона, ҳеҷ вақт касал нашен, ҳеҷ вақт бемор нашен. Хоб, аз шумо чӣ хоҳиш дорем? Хоҳиш дорем ки худтона эҳтиёт кунед. Охирда ҳамун лайкҳои бепултонам кала қат мезанед, шата қат мезанед, лайкотон мезанед. Боқӣ дар хонаи худо, худованд нигаҳбонтон боша то наворои оянда.